ҳами ҳаёти доштам безор шидам. Имшабам ба ҳами проблемаҳо бедор шидам. Имшабам маст хоб кардам бедор шидам. Сушняк да мухлисам безор шидай ма чанқа гӯш кунама маманя экен той матыра очаҷон мегуфтан неки чи як кора то ай пуштам нисбати те гуфтан ба худо дига бадай оча авторитети сум ҳатто қавақиқатит гап мезана ба табассум. Эҳшон тикида бовар карди қасол ҷам карди дагида сомутила питухи шағол. Эҳшон ай пушти боварит бадном меше ты репа тамом намекини ты тамом меше давраи пикид ранги як шамолаки баҳорав номишон най бозорав номишон ба мазорав қадри шаҳбоз мерава ба рафтани номишон дадо дар пастар мешай ай 200 грамм гӯшти хом ойлам вақтай сарте ай дили дишки у дера тум ветони бикафон 2023 ҷои ростисти наёва мухлис саҳнара пирки репои ҳаёти катитка дили мухлис ахирки вақте чанд тараф меҷиқа значит хела ба қуввати физически харобак неки ту ба дух гиганти чизера медони бугу ай ҳақиқати натарс наход рӯзе нашава ки ба қадри ту бирасан хидр мотиватсия хидр хидр дағаи хидр хидр совети хита габа заба гӯшки хидр дози ту касе да мошенника касе да бала неки рӯзе ки рафти ба ёдад мекуна ҳама ба репои гузаштата гӯш мекунанд повторай ту да зурмиево мерава ту мемонӣ да ёдақини худо то қамондад беакаву додар неки мухлисе ки ту дадод ягон каста надодай ё кайфи репхонӣ мурд ё қуввати ҷавонӣ ҳар рӯз ба пушти дара мия як фалонӣ сад бор дидем ҳаёта муаддела ҳамсуда и ҳамаш айби хидмай айби ту непаскуда мо хуни дил додем сага хун хир кардем да депрессия ғалтидем дуруна хир кардем ба хидма як гап гуфтам ту шони сода худо ба як дари маҳкам кардаш садара кушодай.